Отата, очата, холата, ҳамаро бигӯ, ширинар. Е финал омадай, мерем X7 супорӣ. Ровно 3 рӯз пас финали бозӣ анем BMW X7 ё хона дар центри Душанбе, панҷтаи дига BMW FC. Анами BMW GC-ра ровно 3 рӯз пас ман ятайтида бепул подарка мекунам. Адрес: Кохи Суруш, 40 дона телефон бо дутаи дига 07 дар дуи Кохи Суруш шумо да подарка мешавад. Э, мардуми тоҷик, биёед! 3 рӯз пас зиндагӣ алиш мешавад. 3 рӯз пас ту X7 дор мешавӣ. 3 рӯз пас ту акаҷони қишлоқ мешавӣ. 3 рӯз пас ту соҳиби 1,5 миллион сомон мешавӣ. Назара, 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 э, биё, БМВра бара пай назара. Ябора хитам ҳамрам Собиров накардӣ. Кадом нафаре ки ҳозир медуроя, 1200 сомон да билет мегира, ҷош да як телефон подаркаш мешавад. Бо ҳам қабилетош дар дури барабан бозӣ мекунад. Брат, я проблема дорум, сум қарзм наметӣ? Ту дар зиндагӣ ҳавас кардагӣ, ту дар зиндагӣ орзу кардагӣ, анам орзу ҳавасакот айдаст натӣ. Метавона 55 сомон тура соҳиби анам BMW X7 кунад, метавона тура ба анам орзу ҳавасот бирасонад. Мардум, ватсапа гирон ки ман ҳар як тайтида занг мезанам. Ма пага калон шавам, хеле мекунам, анаму мекунам, та ҳози бикӯ ва пагара намо, мумкин пага ризқи рӯзии ту набошад. Э, бозӣ дурӯғай, э, хеле э, дурӯғай. Ана ки 3 рӯз пас биё, дурӯғ будани бозира бифаҳм. Ҳе, отата, очата, холата, ҳамаро бигӯ, ширинар. Е финал омадай, мерем X7 супорӣ. Ровно 3 рӯз пас финали бозӣ, дута BMW X7 ё хона дар центри Душанбе, панҷтаи дига BMW FC. Анами BMW GC-ра ровно 3 рӯз пас ман ятайтида бепул подарка мекунам. Ана ки бес ки 3 рӯз пас ту соҳиби чӣ чизо мешавӣ. Ҳе, тоқи ба сарат, тоқи шоҳи ба сарат. Нигоҳ ки 3 рӯз пас ту соҳиби чӣ чизо мешавӣ. 3 рӯз пас зиндагӣ алиш мешавад. 3 рӯз пас ту X7 дор мешавӣ. 3 рӯз пас ай комментария ятайтида ман мошина подарка мекунам. 3 рӯз пас ту соҳиби 1,5 миллион сомон мешавӣ. 3 рӯз пас ту акаҷони қишлоқ мешавӣ. Барои анам ҳаракат ки ҳолиам шанс дорӣ. Ровно 3 рӯз пас, адрес: Кохи Суруш, соати 18:00 ба вақти Тоҷикистон, 16:00 ба вақти Москва. Э, мардуми тоҷик, биёен, ҳамат биё, ки 40 дона телефон бо дутаи дига 07 дар дури анам Кохи Суруш шумо да подарка мешавад. Марҳамат, ҳамат биё, бозира пеш тамошо кун. Ман ҳар як тайтара гуфта будам, ки мошенникӣ бозира ё честный будани бозира ман мебурам. Э, бозӣ дурӯғай, э, ихеле. Ана ки 3 рӯз пас биё, дурӯғ будани бозира бифаҳм. Э, бача, ти як бор ранг бина, ҳол пирс. Пада налато чӣ хел хушрӯана, реально хушрӯай, реально мефората соҳиби ҳамин мошин бишая, реально. Э, бача, любой одам орзу дорад, ки соҳиби як БМВ шавад. Любой тайма туз орзу дорем, ки соҳиби як чизо шем. Ҳар як таймо дар зиндагӣ орзу кардагем, ҳар як таймо дар зиндагӣ ҳаваси худмо надорем. Форатае, бача, ту дар зиндагӣ ҳавас кардагӣ, ту дар зиндагӣ орзу кардагӣ, ту чӣ ба ҳам орзуҳои худат амалӣ намекунӣ, орзуота ҳаракат намекунӣ? Ба ӯ шиштану ба ӯ тамошо кардан, ба ӯ ҳар рӯз азоб кашидан ту соҳиби ягон чӣ намешавӣ. Бес як бор фикр кунем, қасол Москва рафтӣ, фақат азоб кашидӣ, чӣ шидӣ? Ҳеҷ чӣ нашидӣ. Ҳар як мо орзу ҳавас дорем. А бача, имрӯз шанс ҳастай, имрӯз як бор бес фикр, ки имрӯз ҳаст ҳамун чизе, ки ба 55 сомон ту метавонӣ соҳиби ин ҳамин мошино бишавӣ. Имрӯз анаму шанс омадагӣ, анаму шанса чӣ ба даст метӣ? Мегарди пишпишти камера тамошо карда ё пишпишти телефон тамошо карда ё лайк зада. Ҳамун орзу ҳавасе ки дорӣ, ба 55 сомон шида метавонӣ. Унам 55 сум не, инамрӯз 1000 сум, 200, 10 000-е ки ози як духта бинависата, расход мекунӣ. Як любой ҷура ҳатто занг мезанӣ: «Брат, я проблема дорум, сум қарзм наметӣ?» мегӣ ку барои духта ё барои як кори дигар, ки нам кор да фоидаат намеёра ку. Не ки анам кор метавона 55 сомон тира соҳиби анам BMW X7 куна, метавона зиндагии тира дигаргун куна, метавона тира ба анам орзу ҳавасот бирасона. Анам орзу ҳавасакот айдаст нати. Ровно 3 рӯз пас ту соҳиби анам BMW X7 мешавӣ. Мардум, ватсапа гирон ки ма ҳар як тайтида занг мезанам. Ватсапа гирон ки Душанбе Ситиёра парто. Бидро, ҳози картата парто, илтимос. Кадомед ки билет гирифтагӣ, бидро, картата парто, дар Телеграм подписаться ки 3 рӯз пас финали бозии анам дита BMW X7. Марҳамат, адрес Кохи Суруш, биёем, бозиро пеш тамошо кунед. 2 та 07 40 таи дига телефон айнои ма дар Кохи Суруш шумо да бепул подарка мешавад. Барои нафарое ки меоянд, ки мегӯянд, ки бозӣ дурӯғай, биёй пеш тамошо кохи то кай пеш пишти камера э дурӯғай. Кадом нафаре ки ҳозир медуроя, 1200 сомон да билет мегира, ҷош да як телефон подаркаш мешавад. Бо ҳам қабилетош дар дури барабан бозӣ мекунад. 10 рӯз ждать намекунӣ, ёямо 3 рӯз пас Кохи Суруш меоӣ, ту соҳиби анаи мошино мешавӣ. Ҳозир ҷиҳан тарои ки биёд, телефона қабул кунад. Э, брат, кайф кардӣ? Реально кайф кардӣ? Кайф мекунӣ? Я барои анам орзу ҳавас тад ку метавонӣ ҳозир амалӣ кунӣ. Э, дар вақти кӯдакӣ ёд дорӣ, ки меистоди: «Ман пага калон шавам, миллионер мешавам, ман пага калон шавам, соҳиби хеле мекунам, ман пага калон шавам, хеле мекунам». Анаму мекунам та ҳозир бикӯ. Анамо мекунам, ки мегуфтӣ ку: «Ман калон шавам, ис мекунам, усу мешавам». Анака анаму шанс ҳасте, ҳозир бикӯ, ба пагара намон. Мумкин пага ризқи рӯзии та набоша. Любой одамизод ҳар рӯз шанс дора. Ҳам шанс, агар ҳам ризқи худта соҳиб шидӣ, шидӣ, нашидӣ, мегӯянд ку: «Дарвозата банда, ҳамсоята дыз нагӣ» ку. Иям ҳаму хеле: ризқи худта соҳиб шидӣ, шидӣ, нашидӣ, як каси дига мешавад. Барои анам шанс даст нате. Ҳар рӯз ҳам азоба мекаши, ҳар рӯз мебироянам хел такси, я такси биёя, такси бес, такси бес. Ана 55 сомоне ки ту дар такси мети, ана 55 сомоне ки ту расход мекунӣ, ана 55 сомон метавонад тура соҳиби анами мошино кунав. Саҳар набурои такси занг бизанӣ ё саҳар набурои братта занг бизанӣ: «Брат, як кор дорум, як проблема шида, як чида, Ҳисор намерем ё уҷа намерем?» То кая мезанӣ, дар қишлоқтон акаҷон мешай, раиси маҳалла мешай. Любой тӯи маърака мерай, дар таи пои ту ду курпачай. Любой ҷо мерай, ҳурмати иззата дига. Э, брат, анхи мефрои, ҳурмати иззата дига, уже гапзанӣ дига меша, рагаштана дар зиндагӣ дига мешава. Медонӣ барои чӣ? Барое ки 1,5 миллион сомон арзиш дорад. Бифората хона, фората BMW X7 2022, ки 1,5 миллион сомон, бизнеси тозай. 3 рӯз пас ту соҳиби анаи мошино мешавӣ. Бифорат билет бигӣ, нафорат билет наги, мада фарқ надорад. Ту билет ҳам бигирӣ, бозии ма буд меша, нагирӣ ҳам, бозии ма буд меша. Нигоҳ ки, брат, сари як комментария 1 рубл, сари миллион комментария миллион рублай. Бидуро, миллион рубл, бидуро, комментария шапаке, ки инаи паданалат миллион рубл арзиш дорад. 3 рӯз пас ту соҳиби анаи мошин мешавӣ. То кай мешини гап зада, ақаллан билет гирифта наметавонӣ? Дар ҳами ҳаёт як кор ки, э бача, ту дар ҳаёт на билет мегирӣ, на риск мекунӣ, на як комментария менависӣ, на як кор мекунӣ. Ту дар ҳами ҳаёт барои чӣ? Ту дар ҳами ҳаёт чӣ меёрӣ? Раст, дар ҳаёт риск карда натавонӣ, ту дар ҳами ҳаёт барои чӣ дар корӣ? Калата кор фармон, ақлта кор фармон. Мегӯянд, гапа гӯш кунӣ, не ки ба ақлат кор кӯ. Манам хеле гапа гӯш ки, бифорат билет бигӣ, нафорат нагӣ. Канали ма дуромадӣ, соҳиби BMW X7 мешавӣ. Э бача, комментария насонӣ, соҳиби BMW ҷисӣ мешавӣ. Ин қадар шансе ки ман шумо да додисам, ягон одам наметавад, ки ту соҳиби инам қадар чизо шавӣ. Ба комментарияо, ба 55 сомон старти нава ждать кинед, да ақлтон рост намеояд. +992 972 18 14 14. Анами рақамое ки мебинӣ, ки 14 14, ҳам Ватсап Душанбесити, ҳамаи чӣ дорад. Баъдан, илтимос, мардуми Телеграм, сабр кунед то замоне ки рӯйхати полный биромадана, то замоне ки ман 100 билет гуфтана. Билет ҳаст, бидуроем, билет бигирем. Бидуро, шанс тай даст нате, брат, билет бигӣ. Бифорат бигӣ, нафорат нагӣ, фората комментария ки, бифората билет бигӣ. Кадоми шакади соҳиби як чӣ мешавӣ? Бароям қа ҳаракат кун. Ин майдон майдони далерияй, фаҳмидӣ? Тоҷик бояд бипара, билетам бояд бипара. Назара, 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 э, биё, БМВра бара пай назара. Якбора хитам Ҳамдам Собиров накардӣ, шита як коро карда. Абача, айба, намедони, хита якбора Ҳамдам Собиров накардӣ. Алло нигаҳбонтон. 3 рӯз пас финали бозӣ анем BMW X7. Брат, ҳози бидро 55 сомон парто, 3 рӯз пас биё, анем мошинора биги бар. Кадомиша мефората? Фората X7 биги, буфората FC-ра биги. Ана билетита, иншаалло, ку буфорат X7 мезана, нафорат FC-ра мезанам. Медонӣ барои чӣ? Барои ки фақат дилта пир биги. Дилта пир биги, иншаалло, мебинӣ, ки аям қа мошин якша зад. Худо нигаҳбонат.